ҳамин гуна садои ғуроси арраю тақутуқи табару теша қариб ки ҳар рӯз аз хонаи акои Саидбек садо медиҳад. гӯши онҳо ба ин садо кайҳост ки одат кардаасту ҷисму танашон ба буридану кандани чӯб омӯхта. чун шуғли ӯ ва фарзандон табақтарошисту эшон дар як рӯз то 15 табақ месозанд. ҳатто хурдтарин набираҳои ин устои чирадаст аз шавқ бари падар ва бобо ҷамъ омада ҳамарӯза талош мекунанд то ҳунари табақтароширо омӯзанд. ба ин кор ба онҳо бошад акои Саидбек кӯмак мерасонад, зеро медонад фарзандону набираҳояш идомадиҳандаи касби ӯ хоҳанд шуд. ай саҳар сар мекунем кормо гӯё ки ҳамин аст ба амрои бачаҳо қатӣ хеле дидед бачаҳо ҳамзанда ара мекунанд теша қатӣ мезананд сабур мекунанд инҷа меорем ҳамин дуконда тозаашо мекунем гулу гулкориш менем се лозим бошад мақсад менависем гулкориш мекунем. хоб ҳамин тариқ ҳамин ҷои кор гӯё ки ҳамҷа сар мешавад аракунӣ то ба теша то ҳамин дукон ҳамин хел гӯё ки мешавад. ҳарчанд Саидбек Машрабови табақтарош худ истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷайҳун аст, аммо дар вилоят ӯро мешиносанду вай бо дастранҷи худ дар тамоми чорабинию фестивалҳои ҳунарҳои мардумӣ ширкат меварзад. диплому сипосномаҳои зиёдеро ҳам аз ҳисоби ҳунараш сазовор гаштааст. аз чинор мо соз мекунем, аз бед соз мекунем, аз фарқ соз мекунем. ҳар як чӯб ба рости худаш мисол хубу нохуб дорад. ҳамора мо мешиносем, аз пӯсташ бинем, ҳамин хел мешиносем кадмаш чӯ хуб аст, кадмаш нохуб аст, чанд табақ мешавад, ҳамаша гӯё ки медонем. кори мо ҳам душвор аю, ҳамин кор қатӣ ҳамин машғулему хай чел бигум омӯхта ҳам шидем, ҳамин хел гӯё ки дар назар мо қин наметавонистем. табақҳои сохтаи акои Саидбек нақшу нигори гуногун дошта ҳаҷман аз ҳамдигар фарқ дорад. табақи аз ҳама калони сохтаи ин ҳунарманд бошад 1.5 метр аст, ки дар он 10 рӯзи қувваи корӣ сарф шудааст. аслан акои Саидбек табақҳои худро мувофиқи таби мизоҷон месозад. аз ин ҷост ки дастранҷаш то ба ҷумҳурии Ӯзбекистону Федератсияи Русия рафта расидааст. зиёда аз 30 сол шуд ки мо табақтарошӣ кардем, кор кардаистем. мо ҳам шогирд будем, мисли ҳамин бачаҳо кор мекардем. хай гӯё ки устозон мо аз дунё гузаштанд, мо ҳам ина устоз шогирдо ҳастанд, ина бачаҳо ҳамсояҳо хеле бачаҳо ҳамизанда кор мекунанд, соҳиби як миёванд, як зиндагӣ ма ба ҳисоби ҳамин гӯё ки бурдаистем. бояд гуфт ки дар тарошидани табақҳои хушсифат ва кашонидани бори рӯзгор саҳми фарзандон низ калон арзёбӣ мешавад, зеро қисмати аввали табақ ё ҳар асбоби дигари рӯзгордориро қаблан фарзандон омода сохта, баъдан падар рангубор ва ҳамвор месозад. дар натиҷа дастранҷи онҳо ба фурӯш рафта, зиндагии эшон беҳбуд меёбад.